ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. Инак дӯстон, рақиби Нурулло Алиев Майк Дэвис аз Нурулло барои суханҳои гуфтааш бахшиш пурсида чунин суханҳо навишт. Нурулло Алиев, умедворам ки ту инро мебинӣ. Ман мефаҳмам ки дар натиҷа ту мардонавор рафтор кардӣ. Рафтори варзишӣ бениҳоят хуб. Дар вақти эҳсосотҳо ман нисбати худ хашмгин будам ва ҳоло ҳам ҳастам. Ман чӣ корҳоро паси сар кардам то ин ки ба UFC кӯмак кунам. Нигоҳ нокарда ба беморӣ ва осеб ба ин ҷо парвоз кардам. Хашмгинам аз оне ки пеш аз муҳориба онҳо ба ман чӣ суханҳо гуфтаанд. Хашмгинам барои оне ки чизе мехостагӣ онҳоро дода натавонистам то ин ки орзуҳои худро ҳифз кунам. Умедворам ки ту ягон вақт дарди бой доданро ҳис намекунӣ. Ин гуноҳи ту нест. Ту дар коре ки бениҳоят сахти ҳамон корро кардӣ ва ин чиз кор кард. Ман ин чизро эҳтиром мекунам. Ман туро эҳтиром мекунам. Ман туро эҳтиром мекунам ки ин муҳорибаро қабул карда дар он иштирок кардӣ. Барои суханҳои худ бахшиш мепурсам. Ман ҷангвари бениҳоят хубам, лекин эҳсосотҳои худро дошта натавонистам ва тарси оне ки ба оилаи худ кӯмак карда наметавонам маро маҷбур кард ки чунин рафтор кунам. Ба ту бурдбории калон хоҳонам, бародар, навиштааст Дэвис. Ва дӯстон, аз рӯи суханони Майк Дэвис, UFC пеш аз ин муҳориба ӯро таҳдид карданд ки бояд муҳорибаи дурахшон гузаронад ва ӯ ин корро карда натавонист. Барои ҳамин аз ғазаб нисбати Нурулло Алиев чунин суханҳо гуфт ва чӣ гуна ки акнун мебинем, ӯ барои суханҳои гуфтаи худ бахшиш пурсид. Ана худи Нурулло Алиев бошад нақшаҳои калон дорад ва биёд суханҳои ӯро баъди муҳориба гӯш мекунем. Ман ҳар рӯз тамринҳои вазин мегузаронам ва ина натиҷа. Ман Майк Дэвисро рақиби хеле ҷиддӣ мешуморидам. Ман дар ҳақиқат омодагиҳои хеле ва хеле сахт дидам, лекин мураббии ман нақшаи тамоман дигар дошт. Ӯ гуфт ки танҳо гӯштин мегирӣ. Худи ман бо ӯ дар стойка ҷангидан ва ӯро нокаут кардан мехостам, лекин мураббиам ба ман дод зада мегуфт ки гӯштин гир, ту бояд гӯштин гирӣ. Дар вазни сабук бо кӣ ба монанди ман гӯштин гирифта метавонад? Ягон кас наметавонад. Педи Пимблет, Бенуа Сен-Дени. Педи Пимблет барои ман рақиби аз ҳама осон аст. Ман фикр мекунам ки рӯзи сешанбе вақте ки рейтингҳо нав мешаванд, ман интизорам ки маро дар топ 15 шомил мекунанд. Чор рақиби охирони ман рақибони ҷиддӣ буданд. Онҳо рақибони осон набуданд. Барои ҳамин рақиби навбатӣ ман бояд аз топ 15 бошад. Масалан, Бенил Дариуш, таҷриба зидди ҷавонӣ, гуфтааст Алиев. Хотиррасон мекунам ки барои Нурулло Алиев ин чорум ғалабаи пайдарҳам буд ва чӣ гуна ки мебинем ӯ зидди Бенил Дариуш ҷангидан мехоҳад. Лекин дӯстон, Дариуш ҳозир дар рейтинг қарор надорад. Ҳозир 15-ум рақами рейтинг Рафа Гарсия аст, 14-ум рақам бошад Граунд Доусон, баъд Рафаэл Физев ва Дэн Хукер. Агар Нурулло зидди рақиб аз топ 15 ҷангиданӣ бошад, пас худи ҳозир беҳтарин рақиб барои ӯ Граунд Доусон аст. Граунд Доусон гӯштингири хеле хуб аст, лекин стойкаи хеле суст дорад ва дар ин ҷанг Нурулло стойкаи худро бо тамоми зебогиаш нишон дода метавонист. Худи шумо чӣ фикр доред дӯстон? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед. غالبیت و تمام مردم تاجیکستان مبارک باشد. تاجیکستان با پیش. بیا